саидмурод давлатов яке аз соҳибкори пешқадам ва чеҳраи шинохтаӣ ба шумор меравад, ки ӯро на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, балки берун аз он низ хуб мешиносанду эҳтиром менамоянд. Филми Муҳиддини Музаффар, ки дар асоси зиндагиномаи Саидмурод Давлатов ба навор гирифта шудааст, бо номи яке аз миллион, нахустнамоиши он дар толори Кохи Фарҳанг намоиш дода шуд. Дар нахустнамоиши ин филм сокинони зиёди шаҳру деҳоти Панҷакент ҷамъ омада буданд. бояд қайд кард, ки филми мазкур дар асоси зиндагии воқеӣ ба навор гирифта шуда, он роҳнамои хубест барои соҳибкорон ва умуман барои пешрафти кору фаъолияти мардум. дар фарҷоми нахустнамоиши филми яке аз миллион бо тамошобинон суолу ҷавоб доир гардид ва ғолибон бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. чанде аз тамошобинон андешаҳои худро бобати филми мазкур чунин баён намуданд. Насруллоева Мусфира, омӯзгори литсеи шаҳри Панҷакент. Мирзо Абдулқодири Бедил беҳуда нафармудааст: зиндагӣ дар садафи хеш гӯҳар сохтан аст, дар дили шӯъла фурӯ рафтану нагдохтан аст. мазҳаби зиндадилон хоби парешоне нест, аз ҳамин хок ҷаҳони дигаре сохтан аст. овозаи филми Саидмурод Давлатов аз миллион якеро аз сомонаҳои интернетӣ шунида дар орзуи диданаш будем. хушбахтона ин филм то ба Панҷакенти мо омада расид ва ба дасттамошои ин филм мо хеле хурсанд шудем ва фаҳмидем, ки Саидмурод Давлатов барои расидан ба зинаи мақсад бисёр роҳҳоро паси сар кардааст, бисёр душвориҳоро аз сар гузаронидааст ва ташаккур ба кормандони Соғдсинамо, ки ин филмро хеле олиҷаноб ба навор гирифтанд. Умрив Бахтиёр филм ҷудо маъқул шуд. маслиҳатҳои нағз оиди ташкил намудани бизнес, оиди амалӣ гардондани орзуҳо, бисёр филми муфид буд. бо як фикрҳои худам оиди ташкил намудани бизнес бо як илҳоми нав гирифтем. худо хоҳад дар оянда ҳамон фикрҳои амалӣ мегардонем. من قاسمова Ситорамо Шарифовна мебошам. имрӯз мо аз кинои 1 миллион бисёр чизҳои муҳимро бардоштем. бисёр фикрониям дигар шуд. ман Халилов Сӯроб, сокини шаҳри Панҷакент ҳастам. ман аз ин кино аз миллион яке ба хулоса омадам, ки дар зиндагӣ ҳамавақт ҳаракат кардан дар кор, фикрони хуб ва рӯафтода шудан дар кор не. ман Ҷӯраев Митхун ва соҳибкор мебошам ва имрӯз дар филми устоди муҳтарам Саидмурод Давлатов, ки дар шаҳри Панҷакент истодааст, тамошобинӣ кардем ва хелеам филми беҳтарин. маънои ин филм хелеам чуқур аст, ки барои шумо як нерӯи баланде метиҳад, ки бояд рӯафтода нашавем. инсон набояд дар зиндагӣ шикастро қабул намояд, балки бо тамоми қувва бояд ба пеш ҳаракат созад. чизе ки инсонро бештар ба муваффақият наздик мекунад, боварӣ ба худ мебошад. ҳар шахс метавонад бо боварӣ ба қувваи худ ва ояндаи нек дар зиндагӣ муваффақ гардад. чунин маъноҳоро ифода мекард филми яке аз миллион. гузориши Сабрина Акрам ва Шоҳусайн Соилихов ва Некумуҳаммад Мирҷонов.